салом тамошобинони муҳтарам. эҳтимол аст ки дар нимаи 2 август дар тоҷикистон қонуни АВФ қабул карда шавад. азбаски ин қонун дар арафаи 30 солагии истиклолияти давлатӣ қабул карда мешавад ва тибқи маълумотҳои намояндагони мақомот бояд ки қариб 20 000 одамро амали ин қонун дар бар гирад. ин авфро дар халқ дар умум АВФИ ТИЛЛОӣ ҳам ном мебаранд ва ҳоло ҳеҷ чиз аниқ нест, гуфта ҳам наметавонем ва вақт нишон медиҳад ки авфе ки қабул карда мешавад АВФИ ТИЛЛОӣ аст ё ин ки авфи оддӣ. ба ин хотир мо ният кардем ки дар бораи авф 3 барномаи кӯтоҳ ва муфассал дар бораи худи авф, дар бораи амнистия ба шумо маълумот пешкаш кунем. дар барномаи аввал мехостем маълумоти умумиро дар бораи авф ба шумо диҳем, ки онро қабул мекунанд, аз тарафи кӣ қабул карда мешавад ва чӣ хусусиятҳои умумии авф дорад. яъне ки он мафҳумҳо, он муқараротҳои умумии авфро дар шумо гуфта гузарем. барномаи дуюми мо ба масъалаи кӣ ба авф шомил мегардад, яъне ки авф нисбати кӣ татбиқ мегардад суханронӣ мекунем ва дар барномаи охирон дар бораи тартиби татбиқи муқарароти қонуни авфи умумӣ сухан хоҳем кард, яъне ки чӣ амал бояд иҷро кунанд мақомоти қудратӣ, чӣ амалро худи шахсе ки нисбати авф татбиқ карда мешавад бояд иҷро кунад. инак амнистия ё ин ки авф чист? маънои амнистия ин фаромӯшӣ аст ё ин ки бахшиш аст, яъне ки фаромӯш кардани ягон кирдор, ягон амал, ягон рафтор. дар қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон бошад, ба ҷои амнистия истилоҳи бештар истилоҳи авфро истифода мебаранд ва авф дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авфи умум, ки онро президент ба намояндагони маҷлиси намояндагон пешниҳод мекунанд, қабул карда мешавад ва он нисбати доираи шахсони алоҳидаи номуайян татбиқ карда мешавад. ба санади авф шахсе ки ҷиноят содир кардааст метавонад ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ пурра озод карда шавад ва ё ин ки шахсе ки ба ҷиноят маҳкум карда шудааст он ҳам метавонад ки аз ҷавобгарӣ озод карда шавад пурра ё ки қисман, ё ин ки аз ягон намуди ҷазои асосӣ ё ин ки иловагиаш, ё ин ки агар қисми адо накардаи ҷазо дошта бошад мумкин аст ки он қисми адо накардаи ҷазо ихтисор карда шавад ё ин ки он ба як ҷазои сабуктар иваз карда шавад. дар тамоми қонунҳои авфи пештара ва дар оянда низ як муқарарот ҳамеша оварда мешавад ва оварда мешуд ва оварда мешавад ки ин чунин аст. амали авф нисбати шахсе ки то мавриди амал қарор додани он ҷиноят содир карданд ё аз ҷониби мақомоти таҳқиқ ва тафтиши пешакӣ ба ҷавобгарӣ кашида шуданд ё парвандаи ҷиноятӣ нисбати онҳо дар судҳо баррасӣ нагардидааст ё мавриди баррасӣ қарор дорад ва ё аз ҷониби судҳо маҳкум шуданд. инчунин нисбати шахсоне ки аз ҷониби судҳои давлатҳои хориҷӣ маҳкум шуда барои мин баъд адо намудани ҷазо ба ҷумҳурии тоҷикистон оварда шуданд татбиқ карда мешавад. татбиқи қонуни авф доғи судии шахсро намебардорад. дар ин ҷо мехостам диққати шуморо фақат ба якчанд нуқтаи ҳамин муқаррарот ҷалб кунам. яъне амали авф, қонуни авф ба он амал татбиқ карда мешавад ки то қонуни авф қабул шуданаш содир шуда бошад. яъне ки агар қонуни авф 20 августи 2021 сол қабул карда шавад, амали шумо 21 август содир шуда бошад, яъне ки шумо ба авф намеғалтед ва кирдори шумо бо тарзи умумӣ парвандаи шумо рафтан мегирад. яъне ки кирдор бояд ҳатман то қабул кардани қонуни авф содир шуда бошад ва тамоми ҳамон талаботҳое ки қонун ба оварда мешаванд мутобиқ бошад. дар он лаҳза метавонед ки шумо авф карда шавед. ва диққати дигар ба он ҷалб карданӣ ҳастанд ки ин қонуни авф ба он ашхос низ метавонад ки дахолат кунад ки дар давлатҳои хориҷӣ аллакай маҳкум шудан барои содир кардани ягон ҷиноят, мисол мегирем дар қазоқистон, русия, украина, дигару дигар давлатҳо, ва онҳо барои адо намудани ҷазояшон ба тоҷикистон баргардонида оварда шуданд. санади авф ҳамчунин метавонад ки нисбати шахсоне ки дар кофтуков ҳастанд нисбати онҳо низ татбиқ карда шавад. омадани онҳо, ҳузур доштани онҳо шарт ва зарурият надорад. санади авф нисбат ба ҷиноятҳое ки қабл аз қабули он содир шуданд, чӣ хеле ки гуфтем, татбиқ карда мешавад. асоси ҳуқуқии озод
кардани шахс аз ҷавобгарии ҷиноятӣ, яъне ки ҳамон ҳуҷҷате ки шумо бояд дар даст дошта бошед ва он тасдиқ кунад ки шумо дар ҳақиқат тибқи авф озод карда шудед, ин қарори шахси мутасаддӣ аст, яъне ки судя аст, прокурор аст, муфаттиш аст, таҳқиқбаранда аст. қарор дар бораи татбиқ кардан ё рад кардани татбиқи қонуни мазкур нисбати ҳар як шахс бояд алоҳида қабул карда шавад, ҳарчанде ки ин қонун чиқали ки дар аввал гуфтем ба як гурӯҳи шахсони умумӣ номуайян равона карда шудааст, вале ин ки қарори татбиқ кардани авф ё ки татбиқ накардани авф нисбати ҳар як шахс бо дарҷи ном, бо дарҷи содир кардани амалҳои ӯ бояд қабул карда шавад. ба мисоли қарори рад кардани оғози парвандаи ҷиноятӣ, ҳукми мисол айбдоркунии судӣ бо озод кардани шахс, қарори роҳбари муассисаи ислоҳӣ ё ин ки фармондаи қушуни интизомӣ мебошад. қарори озод кардан аз ҷониби прокурор бояд ҳатман тасдиқ карда шавад ба истиснои ҳамон қарорҳое ки аз ҷониби суд қабул карда мешаванд. дар ин ҷо боз як чизи дигарро мехоҳам ба хотири шумо бирасонам. ҳама шумо дар ёд доред ки як таҷовузгар аз ноҳияи ҳисор шахси ноболиғро таҷовуз кард ва бо ҳукми айбдоркунии суд ӯро айбдор кард, вале ҳамзамон авфро татбиқ карда ӯро аз ҷавобгарӣ озод кард ва як вокуниши калонеро дар ҷомеаи шаҳрвандӣ дар тоҷикистон ба вуҷуд овард, ки дар натиҷаи он аз сар парвандаи он шахс дида баромада мешавад бо иваз кардани бо дигар кардани банду басти парвандаи ҷиноятиаш. қатъи парвандаи ҷиноятӣ тибқи санади авф, тибқи қонуни авф иҷозат дода намешавад агар шахсе ки авф мешавад ба ин қарор розӣ набошад ва эътироз кунад. ин дар қонун оварда шудааст, яъне ки агар чуқуртар фикр кунем, чуқуртар таҳлил кунем ҳамин ҷумларо, дар бораи он сухан меравад ки шахс бояд ҳатман нисбати ҳар як касе ки ба амалаш ба қарори авф меғалтад, ҳатман бояд ки қарори татбиқи авф қабул карда шавад. ва ҳамон лаҳзае ки агар шахс ба ин қарор розӣ набошад ва хоҳад ки ӯро ҷазо диҳанд барои содир кардагии амалҳояш, метавонад ки эътироз кунад ва дар ҳамон лаҳза қарори татбиқи авф метавонад ки бекор карда шавад. яъне ки ягон иҷозати пешакӣ барои татбиқи авф аз судшаванда, гумонбаршуда, аз шахсе ки аллакай маҳкум шудааст гирифтан қонун муқаррар накардааст. ягона он чизе ки дар қонун аз тарафи шахси авф мешуда оварда шудааст, ин пешниҳоди эътироз аст, пешниҳоди ариза оиди татбиқ намудани авф нест. дар ин бора мо дар қисми сеюми барномаамон пурратар ва муфассалтар дар бобате ки мақомот чӣ кор мекунад ва шахсе ки авф мешавад чӣ бояд кунаду чӣ хел рафтор кунад сухан хоҳем гуфт. инак давом медиҳем. тамоми мақомотҳои иҷроияи ҳокимияти давлатӣ вазифа доранд, яъне ки аз ҳокимияти давлатӣ вилоятӣ то худи ҷамоату шаҳраку деҳот вазифа доранд ки барои ба ҷои кор таъмин кардани шахсоне ки аз адои ҷазо тибқи қонуни авф озод шуданд ба маҳалли зисташон баргаштанд чораҷӯӣ кунанд, яъне ки ҳаматарафа бинанд, онҳоро ба кор таъмин кунанд то ин ки рецидиви ҷиноят содир нашавад, яъне ки такрори амалҳои ношоями онҳо такрор нашавад. ва ин яке аз вазифаҳои асосии давлат мебошад, пешгирӣ кардани ҷиноят. ҳамчунин мақомоти ҳокимияти давлатӣ вазифа доранд ки назорати ноболиғоне ки мутобиқи қонуни авф озод шуданд ба падару модарон ё шахсоне ки онҳоро иваз мекунанд вогузор карда шуданд, дар мавриди зарурӣ барои дар мактаб, интернатҳо ҷой кардани ин ноболиғон ё ин ки бесаробон мондаҳо чораҳои заруриро андешанд. ва инчунин шахсони озодгардида агар муҳтоҷи табобати тиббӣ бошанд, муҳтоҷи ҷойгиркунии онҳо дар маъюбхонаҳо ё ки пиронсолхонаҳо дошта бошанд, бояд ҳамин мақомоти ҳокимияти давлатӣ тамоми чораҳоро бинанд, онҳоро ба табобат равон кунанд, одамое ки муҳтоҷ ҳастанд ба маъюбхона ё ки ба пиронсолхона равон кунанд. иҷро кардани талаботи қонунҳои авф ба зиммаи мақомоти қудратӣ, ба судяҳо, ба намояндаҳои вазорати адлия ва вазорати мудофиа вогузор карда шудааст ва бояд дар давоми на камтар аз 2 моҳ тамоми шахсоне ки бояд тибқи қонуни авф
озод карда шаванд, ҷазояшон кам карда шавад ё ки ҷазояшон сабуктар карда шаванд, бояд озод карда шаванд ё ин ки дигар амалҳое ки қонуни авф пешниҳод мекунад нисбати онҳо татбиқ карда шаванд. Ин муҳлати ниҳоӣ аст. ва метавонем гуфт ки ин буд он маълумоти умумӣ, маълумоти асосӣ ва маълумоте ки тағйир намеёбад дар дилхоҳ қонунҳои авфи қабулшаванда, вобаста ба сисолагӣ истиклолият, вобаста ба ҳар як санадҳои ҷашнӣ мумкин аст ки ягон тағйирот дар қонуни авф дохил карда шавад, вале ин талаботҳо тағйир намеёбанд, ҳамеша дар тамоми қонунҳои авф вуҷуд доранд. тағйирот фақат дар бораи ҳамон шахсоне ки авф нисбаташон татбиқ мегардад дохил карда мешавад. тағйироти иловагӣ мумкин, мисол дар имсол дар соли 2019 вақте ки ба муносибати 25-солагии конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни авф қабул карда шуд, дар он ҷо якчанд тағйиротҳои маҳз дар бораи ки авф мешавад ворид карда шуд. ва дар бораи ин ман чӣ ки гуфтам дар қисми дуюми барномаамон муфассал гап мезанем ки ки маъмулан дар авф қарор мегирад ва ки шояд дар авф қарор гирад дар нимаи дуюми моҳи августи ҳамин сол. ва баъд аз қабул кардани ҳамин қонун мо бо ҳамагон метавонем як мулоҳиза кунем, бинем ки оё дар ҳақиқат ин қонун қонуни авфи тиллоӣ мебошад ё ин ки як қонуни умумӣ. оё маҳбусони зиндонӣ, оё бандиҳои виҷдон, онҳое ки барои ақидаҳои динӣ, ақидаҳои иҷтимоӣ, ақидаҳои сиёсии худ зиндонӣ шуданд озод мешаванд, ҷазояшон сабук мешавад ё ки не, мебинем ва мушоҳида мекунем ва баҳо метиҳем ки қонуни авф тиллоӣ буд ё ин ки тиллоӣ набуд. шумо метавонед ки агар савол дошта бошед саволҳои худро дар ин ҷо гузоред дар зери комментария. ба ҳамаи саволҳои шумо мо рӯзи шанбе 7 августи ҳамин сол, ҳамин шанбе ҷавоб хоҳем дод. ба ин мавзӯъ агар бошад ё ки ба дигар мавзӯъ бошад кӯшиш мекунем ба ҳамашон ҷавоб гардонем. касе ки барномаи моро то охир тамошо кард, ташаккури бениҳоят калон изҳор мекунем нисбати онҳо. хоҳиш мекунем ки касе ки агар дар канали мо обуна нашуда бошад ба канали мо обуна шавад. барномаи мо агар писанд бошад лайк монед ва онҳоро ба дигарон метавонед ки тавсия диҳед то ин ки бештар шахсон дар бораи ҳуқуқ ва озодиҳои худ бохабар бошад. бо шумо ман будам Ҷамшед Ҷоров, ҳуқуқшинос. то боздид дӯстони азиз.